мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург. имрӯз ман ба ҳамаи шумо гуфтанем ки раҳмат ки имрӯз видеои моро тамошо мекунед ва канали моро дастгир мекунед. албатта ҳар он чизе ки мо дар ин канал мемонем кӯшиш ва ғайрат мекунем ки фоида ба як мардум биёрад. дирӯз як бародармо паспорти гум карда буд. мо аллакай паспорта ёфта додем аллакай бениҳоят хурсанд шудем. бародари мо боз апаи зурӯ аст ки дар беморхона аст. онро видеоша фиристондам, мо гирифтем дар ютуб мондем дар ҳамин канал, то ки бародаро тавонанд каме кӯмакам бошад ба он кас расонанд. бародарони азиз, хеле хурсандам ки баъзе аз шумо нанг номуси ватандӯстӣ дореду дар комментариҳо хуб менависед. ва ташаккур ба ҳамаи мардуми муъмину мусулмон ки имрӯз метавонанд дар ғарибиам бошад дасти як бечора, як дарманд, як беморро ёрдам кунанд, дастша гиранд. барои ҳамин бародарони азиз, мо ҳам кӯшиш мекунем ки хабарҳои нав, видеоҳои хуб беҳтар дар каналҳомо монем ва вақти шуморо хуш кунем, хабарҳои нав пешкаши шумо кунем. бародарони азиз, мо тоҷикем, албатта кӯшиш дорем ки дар ғарибиам бошем, бо ҳамроҳи дӯстон бошем, бо ҳамроҳи баъзе аз нафароне ки аз ватан дур ҳастанд, бо онҳо бошем. як ду сухане ки мо мегем баҳри ватан, хеле ин хурсандии мо аст. барои ин бародарони азиз, ҳамаи шумо кӯшиш кунед ки бо ҳамдигар дӯст бошед. ҳамаи шумо кӯшиш кунед ки ба нафаре муроҷиат кунед ки қадри шуморо донад, қадру қимати шуморо донад. ба касе сухан гӯяд ки қадри сухани шуморо донад. барои бародарони азиз, нафаре ки намефаҳмад, гарчи мо гап занем дар ютуб, гарчи не серамно тахта садо мебирояд, аз он кас не. барои бародарони азиз, мо ғайрату кӯшишамон ба хотири беҳбудӣ аст. албатта дар байни видеои мо бисёр видеои бемаънӣ аст, бисёр видеои сифаташ паст аст. ин ба хотире аст ки ютуб канали моро дастгирӣ кунад. аз сабабе ки бисёри шумо дастгирӣ намекунед канали моро, яъне видеои моро падилитса намекунед, видеои моро лайк намемонед, дар видео комментариҳои хуб наменависед. аз ҳамин сабаб мо видеои бемаъне, видеои бетартиб, видеои ки ба шумо маъқул нест, онҳоро дар канал мегузорем ки ютуб канали моро падешка кунад. барои ҳамин бародаро, агар айспас шумо падешка кунед, дастгирӣ кунед канали моро, мо кӯшиш мекунем ки видеои хуб ва беҳтар монем. ташаккури зиёд бародарони азиз. мо аз Парвиз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. агар ҳамаи шумо ба як сухан ё ки пешниҳоди хуб кунед, албатта мо тайёрем ки номи каналмона Самбои ТВ Екатеринбург нем ва дигар монем. аз ҳамаи подписчикҳо хоҳиш дорам ки мехоҳед канали маро чӣ гуна бинед, ба кадом ном шумо пешниҳод кунед, чанд номе ки шавад, ман яке аз онҳо ба ман хуш ояд, албатта ман ин номро гирифта номи каналма тағйир метиҳам. саломат бошем бародаро. ман будам, боз мегӯм, Парвиз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. саломат бошем бародарони азиз.